хоб будам ки занги телефонӣ шуд ки як дӯстамон хонум даст ба худкушӣ задааст. хело ғамгин шудам ва мегӯям ки номард меҳисобам касеро ки дар душвориҳои зиндагӣ тоқат карда наметавонад. чӣ хеле ки зиндагиро лаҳзаи хубашро дӯст медорем, маош гирифтан, соҳиби пул шудан, ину он орзуҳо, пас инро ҳам бояд тоқат кард. зиндагӣ пастиву баландиҳо дорад, ҳама медонад. ҳатто бибиёну бобоён мегӯянд санги вазин об набурдад. сабур бошед. назди ҳакиме шахсе омад, гуфт ки муаммо дорам, ину он бисёр шикоят кард, мехоҳам даст ба ин занам. гуфт вақте ба дунё омадӣ ин муамморо доштӣ? гуфт на. гуфт вақте ки биравӣ ба худ мебаришон? гуфт на. пас чаро ғамгинӣ? гуфт аз худо кӯмак талаб кун. гуфт худованд ҳеҷ касро ба қадри нотавоноиаш имтиҳон намекунад. дар зиндагӣ бояд сабур бошем. маънии зиндагӣ ҳамин аст. лекин боз мегӯям номард касе ки даст ба ин кор мезанад. на халосоӣ нест дӯстон.